саховатмандон ва савобҷӯён мушкили Зулқадамо Абдурахмонова, зани маъюберо сон карданд ки пас аз ҳукми додгоҳ бо 4 фарзандаш дар кӯча монда буд. ҳоло ӯ аз хонаи наваш дидан мекунад. радиои озодӣ аз моҳи апрел ба ин су даъвои додгоҳии духтарандари Зулқадамоҳро расонаӣ ва пайгирӣ мекард. духтарандараш манзили падарияшро ки Зулқадамо 10 сол дар он зиста 2 фарзанд зод ва 2 фарзанди дигари шавҳарашро ба воя мерасонид, дар санадҳо моли худ кард. додгоҳи Кӯлоб ба берун кардани Зулқадамо ва фарзандонаш ҳукм кард ва ин баъз эътирози ӯ ва ҳамсоягонашро ба миён оварда буд. акнун ҳамсоягон аз он шуданд ки Зулқадамо соҳиби сарпаноҳи худ гашт. این دین ما می زنک همه بینیم بسیار خوشحاله برای که امی خلق یاردم داد صاحب خونش کردن برای امی خوشحالی امی زنک ما امروز دیدم ای حساب ای جانبی چی ما هم با چی خیلی خرسندیم خرسندی امی زنک هم خرسندی ما برای که کودکای نابالغ دارن. манзили нави Зулқадамо Абдурахмонова дар наздикии хонаи пештараш аст. онро ба 170,000 сомонӣ ё бештар аз $15,000 амрикоӣ харидаанд. хурсандии Зулқадамо аз он ҳам ҳаст ки ҳамсоягони пуштибонаш аз ӯ дур нестанд. Зулқадамо бо забони худаш ба ҳамсояи наздикаш аз хонаи нав қисса дорад. ӯ ба Асалмо мегӯяд ки хонааш мисли хонаи ӯ чойлоби ангур ва дигар шароитро дорад. ҳамсояашро ба хонааш даъват дорад то хонаашро аз наздик бинад. ҳар замон ҳам бо забони худаш дар ҳаққи афроди хайрхоҳ дуо медиҳад. ин накӯкорон нахостанд аз онҳо дар гузориш ном бурда шавад. Зулқадамо Абдурахмонова 49 сол дошта соли 2010 бо Мурод Кавгаков, марде ки аз ӯ 30 сол бузургтар буд, издивоҷ кард. мушкилии ӯ ҳамсари манзил бо духтарандараш баъди марги шавҳар оғоз шуд. ҳоло бо забони худаш мегӯяд ки дигар намегиряд. талош мекунад зиндагии худу кӯдаконашро чархонад. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.